салом алейкум модарону бонувану хоҳарони хонашин. мехоҳед ки соҳиби пул шавед, аз бекорӣ танқисӣ мекашед, пас рақамҳоеро ки дар зер гузоштаам барои шумо шароити хуби корӣ фароҳам меорад. ягон ҷои мошенникӣ, фанду фреб, дурӯғгӯӣ вуҷуд надорад. фақат кор карда аз 3000 сомонӣ то 15000 сомонӣ дар давоми моҳ ба даст мебаред. донистани забони хориҷӣ, синну соли ягон чи муҳим нест. ягон ҷои мошенникам вуҷуд надорад. мехоҳӣ ки пул кор кунӣ, пас рақамҳои дар зер буда барои ту шароити корӣ фароҳам меоранд. кор танҳо барои бонувану модарону хоҳарони хонашин. чикор мекунӣ? ту дар инҷо чикор мекунӣ? рав аз инҷо. ман медонистам ки дилнияти ту хеле бад аст. дафт шав аз инҷо. бубин, агар ба хубӣ наравӣ, ба акам рафта мегӯям ҳамаашро. дилноз, илтимос, акада нагу нафаҳмам. чизе ки бихоҳӣ ман мекунам. илтимос, хоҳиш, дилноз, акад нафаҳмам. дар кор шава дар пеш буд меғалатам. лозим нест, рав аз инҷо. баромада рав. хайрат хайрат дуд назаде. ҳама мефаҳмид. ай мешид. рафтам дар гурӯҳ нафустам. марди пешшава. овози дилноза буд. темҷи бошад. тинҷи аст ба фикрам. хай бадидинҷон, дударам хуш омадӣ. кадом вақте ки хостӣ раву биё кун. раву биёя гум накун. акаҷон, ба шумо бояд як чизро бигӯям. газон хоҳарҷон, газон. дар интихоби дӯст бениҳоят хато кардагӣ ҳастед акаҷон. ин дӯстере ки дӯсти худатон шуморида ба хона оварда аз нону намакамон додед, имшаб ба хонаи ман даромада буд ва мехост номуси маро доғдор кунад. эй дилноз, ту чӣ мегӯӣ? росташро мегӯям акаҷон. эй ту беномуз, чӣ гуна ба хонаи ман даромада, нону намаки манро хӯрда, боз ба болои хоҳари мо дастарозӣ мекунӣ? چی کاری کردم؟ چی کاری کردم؟